Чира партом? Болишт? Ҳамина? Қап, Сиёвуша катагӣ бидорем. Кайф, кайф, Сиёвуш. Дароз кашидагӣ. Дӯстони азиз, салом ба ҳама. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз бинен, чӣ хел шамолаки нағз камтар. Шаб ҳаво беҳадди бад гарм буд, ки то чӣ дараҷа маҷбур шудем, ки кондитсионера монем. Шавҳарам вай накардан, хестан, кондитсионер мондан ними шабда. Беҳад ҳаво гарм буд, ки кӯдако як, намедонам, як 10 бор хестан, об, об, об гуфта, ва беҳад гарм бад. Не, саҳаре хезем, ки хела шамолаки хушрӯ, ва ман ҳам трези инҷа шудам, ҳам кухня камтар хел шамолак дарод гуфта хона. Ман ҳозир хеста ягон хӯрок тайёр кунам ва як бор хонаҳои пылесос кунам. Напарто, напарто. Не, шине, шумо мультик тамошо кунед. Як бор полои оби хунукати шӯям ва вай рӯз мана ин гилемоя шавҳарам овардан. Инҷоҳоя як бор пылесос кунам, як бор болои ин хонада оварда партомшаю, пылесос кунам ҳамашаю, баъд чаппа карда, таҳ карда монам шуна. Ҳозир аввал хӯрок андозам. Сиёҳша бинам, фарша гирифтам. Дина устои холодильник наомад. Имрӯз абети гуфта, ки мерам, намедонам, аку биёд, холодильника соз кунад, ки намешад. Э, ин трезек шуда Сиёвуш. Ман мегӯм, паршоҳо ай куҷо дуромадистанд? Дӯстони азиз, мо нав ай садик буромадем. Имрӯз садикда дер мондем, давида омадем. Сиёвуш киси мана мекард. Сиёвуш, че ин? Кани замбур? Хай, бошад, вай об рехтиста. Мана Нилфар имрӯз ғалтидай, дасташа задай. Намедонам, ки ай кадом комментарияҳо, ай кадом гапҳо сар кунам. Бисёриҳо навистанд, ки мо нафаҳмидем, ки вай че сюрприз буд. Дӯстони азиз, ҳозир ба фикрам, бисёриҳо ҳам хел мекунанд. Ҳамин Инстаграмда беҳад бисёр ҳастай, вай ҳамон даруни ҳамон шаҳре гӯям, ҳамон ранг ё розовый, ё ки кабуд мекунанд, масалан, духтарча ё ки писарча гуфта. Ана михел ҳамин ман кардам, гӯем, барои ҳамин хотир. Лекин бисёриҳо нафаҳмиданд, навистанд, ки ҳамин ин чӣ гуфта. Ва бо саволҳо, намедонам, бо пага шишта саволода ҳамашта ҷавоб диҳам ё ки ҳозир, барое ки ҳозир камтар шавҳарам кор дорам гуфтан, ҳозир мерам тез. Ними гапамда набиён, бо хеста наравем гуфтастам. Ман ҳозир пул мегирам, мерам, дузандада метиҳам. Карта дасти ман, дасти шавҳарамда. Барои ҳамин хотир ҳозир мо ҳам хел поворот кардем, ки бинем, ки аллакай нестан, рафтеистан. Мошинҷон кади натонистем, успеть накардем мо. Нанами хел хайрият, ки имрӯз усто омад, холодильника часпо вай кард, нағз кардак ва ҳоли дар гирифтагӣ хай истодай. Вай фурӯхтанӣ шудем ша, барои он ки намешад. Усто худаш гуфт, ки ина бояд, ки масалан ҳар 6-7 моҳ пас бояд, ки ҳамон вайша, чӣ буд номаш, короче, фекати чимчиша пур кунен гуфтан, ҳар 6 моҳ, 7 моҳ бас гуфтан. Барои ҳамин мо гуфтем, ки хубтараш, ки вай, чӣ мегӯянд ша, якта воздушныйша, якта наваша гирем, нағзтар ҳастад. Оли ина фурӯшем, баъд барои ки имконият нест, маҷбур кредит мегирем дия, барои он ки беҳад қимат ҳаста. Вай холодильник ки мо мегирифтани 7-8 ҳазор ҳаста, гӯем. Барои ҳамин хотир. Ва ҳаво беҳад гарм, ки мо инҷо доштем, гарми кондитсионер бошад, омадистай, ҳам хел гарм ҳаво, дам задагӣ ба зур. Ман бегоҳи рӯз вай мебиём пеши Нилфар. Имрӯз бо дер мондем. Сиёвуш хулиганӣ кард, хонада ҳама ҷоро расво кард, бо гашта дуровардам, либосаша алиш кардум, бо айсар пӯшондаму баъд буромадем. Чӣ туда гарма иси, биё, вай ҳама чиркош буромадиста. Сиёвуш, мани кепкая подарка кардан Сиёвушда день рожденияша. Сиёвуш, мана нигоҳ кун, кани. Сиёвуш, мана ман. Кани? Хекнем пешта камтар. Бутылка ман як бутылка оба тамом кардан. Оли 5 минут нашуда. Ин шланг рафтем онҷо бинем кани ин шланг куҷо рафтага? Об дорад надорад ин шланг? Ин об надора ю. Ман шланг об. Ҳозир равем бинем кани об дошта об пур кунем ҳа. Кани дадаш? Дадаш омадистанд? Мана равем ина об пур кунем ягонҷо. Як бутылка, вай дигари бутылкаи Нилуфарро наёфтам, дер мондаиста будам, баъд як ҳамин баста. Хай оз дадаш баклажка доранд метиҳам. Рафтем. Дӯстони азиз, мо мана парк омадем. Через парк вай ихе хони дузанда ҳамон тарафай, баъд ҳамон тараф мерем. Ҳозир ман инҷода вай ман инҷода кӯдакҳо бисёр саҳар кати инҷода консерт шуда, чӣ шуда намедонаму. Лекин вай мо набудем. Ҳозир мана кунан ҳама ай садик баъди садик мебурон кӯдакҳо ҳавои салқинида. Ман инҷода детский площадка кардиян, горка мондиян. Фонтано куштани ман нафасим гаштаста. Тез-тез раҳ гашта. Инҷа скамейкаҳо гирифтиян айнҷа. Куҷода шинем ака? Ҳа? Ҳа, у болоҳоям скамейкаҳоша гирифта як ҷода монда. Инҷода скамейкаҳо будан нестанд. Ҳа, бо максум мерам ягон ҷо мешинам. Қа кӯдак бисёр ки ин ваёда. Вая бина бассейна чӣ хел чиркин. Бассейн мегум фонтан. Ман инҷода хеле детский. Вай бина Нилуфар чӣ қадр одам вайда бисёрай. Мана. Вай бина чӣ қадр обаш кушода шуда. Мери ра. Омана ман инҷо истодам ки ман даруни вай дуромада наметавонам. Ҳозир Сиёвуш меғалтад охи. Ту нигоҳш мекунӣ? Инҷа бинан чӣ хел кушодаги ҷои кӯдакҳои бисёрида. Сиёвуша бинан. Вайш кирташа чӣ хел бардошта шудай. Ҳа, вай шланг кафида. Мана Нилуфарро бинен кирташа чӣ хел бардошта шудай. Мана кардестам. Шуд? Вай шохҳош хеле тоб хӯрдагӣ будан шикастанд, бо ҳам кадиянша. Сиёвуш иси биё. Сиёвуш суб сирх шуда аллакай. Рафтем. Вай горкада бинен чӣ хел кӯдак. Кӯдакҳои калон калонам мешинанд. Вай чани Сиёвуш будагиҳо даже. Неке бо кӯдакҳои калонам мешинанд. Рафтем. Куртата поён куна ку. Кани барашак. Рафтем. Инҷода ҳам хел капути чарх зада гузашта равем як бора гуфтам. Фақат ман ҳама ҷода оператор мешавам. Ҳеҷ ка нест ки ман съёмка кунад. Болои ҳаваёда шиштагӣ Нилуфар хурсанд. Сиёвуша жамаин вайда, брофрода хурсанд. Мостикда. Оба, оба, онҷо оби чиркинай. Фокус нест. Рафтем. Авторский нагун ин музикаи Юлдузда. Рафтем. Биё Сиёвуш. Ин гуло бинен чӣ хеле хушк шудиян. Ё тамом шуда бошанд, ё ай гармӣ хеле хушк шуда бошанд. Биё Сиёвуш. Шамолаки хушрӯ. Бари ҳаваи ин соати 6, соат 6 ҳама кӯчада. Мани скамейкаҳо инҷоҳо мондиян даруни газонода. Краска кардиян. Рафтем бо вай краскаош изоро да начаспан. Мани ваям кор кардистай качели. Мана ин качели. Мана инҷо да шиштай Нилфар мегум Сиёвуша биё инҷо шин трам сурат гирам намешина. Вай бинан куҷо рафта. Рафтем Нилфар. Рафтем. Дори ку самокат. Вай калонай бари ҳавай. А ту маленький. Трам калон шави бам хел сахт мекунӣ. Ай Сиёвуша бинам. Дута дорад, чорта. Даб Сиёвуша нигоҳ кун, бибинам лестницаода биромада. Яке ғалта чӣ? Мана инҷода гуло хушрӯ. Вай нашудиян. Ай. Нағалти. Нағалти бо. Вай дастша бинан чӣ хел зада Нилфар. Кани нишон те? Саҳри ғалти дай давидай давидай. Вай кӯдакҳо бинан даруни об дроя мезан. Куку рафтем. Ҳоле мам ки ҳаво гарм ки нарасен бо Нилфар оба нарасен об чирки нарафтем. Диди вай мусури дарунаша бинан? Бинан чӣ хел. Обо беҳадам хел даруни об пури мусур бинен то пучоқа ролтон полтон пуфаку сухари. Рафтем Сиёвуш. Брои мана биромадаш рави. Вайш ғалти даруни обда. Рафтем. Нарас, ҳечиша нарас. Вай об чиркина дидӣ? Рафтем. Нарас. Мана бо ман инҷо доштам, скамейка ёфтум. Инҷо та скамейка буда, гуфтам камтар шинем, дам гирем, баъд равем ки беҳад монда шудам. Вай паркда скамейкаҳо нестанд, пур скамейкаҳо, як дута скамейкае ки ҳаст. Ва бо инҷо дошинем, гуфтам камтар. Инҷа стадион мана, ҷои футбол. Бегоҳи рӯзда инҷо пури одам, футболбозо. Сиёвуш вай он тарафта бо ҷои вай стадиони закрытӣ ҳаст барои футбол. Вай не, онҷо намеша биромада. Сиёвуш шаш рафта футболбозиҳои вайода. Худаш вай. Вайда плакат мечаспонӣ. Вайша бинам. Вақташда мо ҳамҷа рақс меомадем стадион. Ҳамашда плакат мечаспонем. Ва ма ҳамҷа фақат манҷа ҷои теннисбозӣ ҳастай, большой теннисай. Ва ман як бор ҳамҷа мактаб мегузаштам, мерафтам. Баъд айдарони ҳами ҷубораш якта теннисни мячик ёфтагӣ будам. Хурсанд шуда будам ки ман тӯпча ёфтам, гуфтам. Рафтем ака Нилфар. Манҷа як дарахти тути майдача Сиёвуш дидай, манда туту туту гуфта шидай. Партоин вая рафтем. Нилфара бинан. Рафтем. Хезем роем то ҳоли то хони дузандаи хела раҳай бо авз бо хе поворот мекунӣ то хонаи хела раҳай. Хайрат ки хӯрок обеди тайёр буд. Тефтельки кати макарон кардам. Парто мусора Сиёвуш. Рафтем. Парто. Сиёвуши биё. Асон созин. Мана Сиёвуш каси Нилуфар берун биромадем. Бегоҳи рӯз торик шудак, баъд қариб биромадем. Дур наравен, а? Амҷида бозӣ кунем. Вай. Ҳаво беҳад гарм буд, а унҷо ба зур омадам то вая дузандая, дузанда ман гӯям ҳам дита кирта 100 сомон шуд. 100 сомон шуд. Хай вай додам, омадам киртаи очам даст шондаи, ҳоли вай 15 мода баъд медузад киртаи очама. Ва манам мехел шиштем мо. Кӯдакода обед додаму баъд биромадам барои он ки то ки инҷиқӣ накунанд гуфта. Инҷа шине Нилуфар, ман инҷа шита бозӣ кунем. Чӣ нағмае бозӣ кардистанд. Сиёвуш мошинчиша бировардам. Дӯстони азиз, ман ними шаб дахе мошинаи самочист карда мондам. Барои он ки дидам ки камтар дарунаш чиркин. Ман комментариҳои хондам бегоҳи рӯзда, бинам ки хонада ками чормағз ҳасту мавиз ҳаст ва яке аз тамошобинон гуфтанд ки чормағзу мавизи ами сарубка гузаронда ягон банкачада гирену ва хӯрен барои хун нағзе. Гуфтум ин кирое нест ки бо ин ами сарубка гузаронӣ. Ба фикрам ҳамаша ами сарубка гузаронам, дар даруни ҳама сарубка руст мемона, ҳамаш намеброя. Баъд гуфтум хай ҳама хай кам кам хӯрем кани чӣ хел. Чормағз ҳасту шикастагӣ нестай. Як банкаи 2 литра чормағз ҳасту нашикастагӣ ва мавиз бошад ами қаяк монда тамом. Мисол зимистон дадам мавиз оварда буданд барои фурӯш ва қариб ки 1 килоша бо мода оварда доданд ки хӯрен гуфта. Намехел. Ва дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. Имрӯза видеои мо намехел шуд. Ман кӯдакоя ҷогада хобондагиаммо ва худам оромакак инҷода шидам. Ҳоли фаҳманд ки ман кухнида давида карда мебиён чӣ хӯрдесен бемо гуфта. Намехел рости гап гулӯҳошон дар кадаст, сулфа кадестад ва ҳози сари Нилуфар шиштаму ҳар душта вай шакидам. Рӯғани гӯспанд кӯҳна шудагиша шакидам ки то ки нағз шаванд гуфта. Ва бо Сиёвуш вай намедонам дандон бировардиста бошад, намедонам ки дусолагида дандон мебурорӣ ё ки не, ман ба ёдам нест Нилуфар. Не ки Сиёвуш ҳози дусола мана ҳамхел ишкамаш рафтестай, ҳамха дору додум вай бифидобактериум полностью тамом шуд, смекта додестам шуна. Вай дада Сиёвуш да Нилуфар да як бор додам нағз шуда, а Сиёвуш не то ҳол нағз нашуда. Намедонам ки чӣ кор кунам, ша сухарӣ метиҳум ша ки то ки нағз шавад. Не ки не ноль реаксия, ҳамқа доруҳои хурдак ноль реаксия мегӯм, мегӯм дандон пандон дошта бош. Не ки температура хеле чизо намекуна, гӯӣ ки температура мекуна. Анам хел дӯстони азиз, хайр то дидори оянда, дар паноҳи Худо бошед.